Имрӯз 10 август аст ва шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Ман Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Нахуст сархати мавзӯъҳои рӯз. Модар ба ҷои фарзандони муттаҳам ба даҳшатафканӣ ҷавоб дод. Ҳамлаи террористӣ омӯзгори собиқадори мактаби шаҳри Норакро аз ҷои кор маҳрум кард. Қотилонро боздошт кунед. Дархости як оилаи хатлонӣ аз президенти Русия Владимир Путин. Дела кушода шудагӣ нест ва ҳеҷ кас намехоҳад, ки делара кушоем. Ба ҳамин хотир мо кӯмаки ҷаноби Путинро мехоҳем. Рангбину ҳолпур. Садҳо ҷонварони боғи ҳайвоноти Душанбе дар катакҳои танг ва шароити начандон хуб нигаҳдорӣ мешаванд. Бештари мардум аз назораи ҷонварон дар табиат маҳрум ҳастанд. Бояд ҳамчунин гӯшаеро ташкил кард, ки ҷонварон дар муҳити наздик ба табиат нигаҳдорӣ шаванд. Модари ду ҳамлавар ба сайёҳони хориҷиро аз вазифа озод намуданд. Омӯзгоре, ки 10 солаҳо дар мактаби миёнаи шаҳри Норак дарс мегуфт, баъди амали террористии 29 июл аз ҳаққи таълим додан дар ин муассиса маҳрум шуд. Ду писари ӯ дар байни ҳамлагароне буданд, ки 4 сайёҳи хориҷиро дар шоҳрои Душанбе Кӯлоб ба қатл расонданд. Тафсилот аз Орзуи Карим. Мақомот дар шаҳри Норак дар вилояти Хатлон дастур доданд, ки Наботбегим Юсупова, омӯзгори мактаби шумораи 5 ва ахиран муовини мудири мактаб оид ба корҳои тарбия, бояд аз вазифа ва аз соҳаи маориф хориҷ карда шавад. Ҳамсӯҳбатони мо гуфтанд, ки муаллима намехост, ки аз мактаб ва кор аз соҳаи маориф даст бикашад, аммо илоҷи дигар надошт. Мутаассифона, барои Радиои Озодӣ муяссар нашуд, ки бо худи муаллима Наботбегим Юсупова суҳбат кунем, чунки ӯ ҳамарӯза ба бозпурсии мақомоти интизомӣ ва ҳам амниятӣ даъват мешавад ва вақти суҳбат карданро надоштааст. Наботбегим Юсупова дар маркази шаҳри Норак ҳудуди 10 соли ахир фарзандонашро ба танҳоӣ тарбия мекардааст, ки ахиран ду фарзанди ӯ, Аслиддин ва Ҷаъфариддин, дар ҳодисаи террористӣ дар ноҳияи Данғара даст доштанд ва аз сӯи мақомот безарар гардонида шуданд, ки баъди 2 рӯзи ин ҳодиса дар худи шаҳр ба хок супурда шуданд. Як гурӯҳи ҷаҳонгардон, ки аз самти Кӯлоб тариқи Данғара ва Норак мехостанд, ки ба Душанбе расанд, аммо дар ноҳияи Данғара ҳамлаи террористӣ сурат гирифт, ки як гурӯҳ ҷавонони тоҷик, хусусан 2 нафар аз ноҳияи 5 ва 2 нафар аз шаҳри Норак ва яке дигар, ба ин ҷаҳонгардо ҳамла карда, аввал онҳоро ба мошин зер карданд ва сипас ба корду табар захмӣ намуданд, ки чанд нафари онҳо ҷон дод ва ин хабари нохуш Тоҷикистонро дар сархати хабарҳои байналмилалӣ қарор дод. Ҳанӯз парвандаи ҷиноятӣ марбут ба ҳамлаи хунин ниҳоӣ нашудааст. Ҳодиса аз рӯи фарзияи ҳамлаи террористӣ ва одамкушӣ таҳқиқ мешавад. Дар курсии айбдорӣ Ҳусейн Абдусамадов нишастааст. 4 ҳамроҳи ӯ бидуни ҷаноза дар зодгоҳашон дафн шуданд. Дар вилояти Хатлон мемонем. Як хонавода дар ҷануби Тоҷикистон аз президенти Русия боздошти қотилони пайвандонашонро талаб карданд. Дар чанд соли ахир 4 сокини вилояти Хатлон дар шаҳри Магнитогорск бо ваҳшоният кушта шуданд. Амриддин Олимов гузориш медиҳад. Ин мард ба Владимир Путин, президенти Русия, нома навишта хоҳиш кардааст, ки дар пайдо кардани қотилони бародараш ва 3 сокини дигари водии Вахш мусоидат кунад. Бародари ӯ Асадулло Маҳмудов моҳи сентябри соли 2016 дар шаҳри Магнитогорск кушта шуд. Як бародари ман неу бо 3 нафаре, ки 2009 кушта шудагиан, ягон дела кушода шудагӣ нест ва ҳеҷ кас намехоҳад, ки делара кушоем. Ба ҳамин хотир мо кӯмаки ҷаноби Путинро мехоҳем. Асрориддин Маҳмудов мегӯяд, бародараш соҳибкор ва раиси ҷамъияти тоҷикони шаҳри Магнитогорск буд. Ба он бовар аст, ки бародарашро ба хотири ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирон ва пуштибонӣ аз шаҳрвандони Тоҷикистон куштанд. Тамоми касе, ки шароиташ вазмин мешид ё ки як кас фишораш меовард, тарафдориш мекард, хуб, одамое, ки процент медодан, мегирифтан, бисёр фишор меоварданд дар мардуми тоҷик, мера садираи ҳамуно мешид, ба ҳамон хотир кушта шид. Асрориддин мегӯяд, бародари 49-солааш 20 соли ахир дар шаҳри Магнитогорск зиндагӣ мекард ва шаҳрванди Русия буд. Кушта шудагиан ҳамаш граждани Русия. Инами додарчаман дар 20 медал дора, Афғонистон ҷанг карда, 2 сол дар онҷо ҷанг кард, дар мирное время паронда шуд. Дар муроҷиатномаи расмӣ ё нома ба Путин дар баробари исми Асадулло Маҳмудов номи боз 3 нафари дигар, ки дар 7 соли ахир дар Русия кушта шудаанд, омадааст ва талаб шудааст, ки қотилон пайдо карда шаванд. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Додгоҳи Исмоили Сомонӣ нахустин шикоят аз озори лафзӣ ва таҳқири зан дар Душанберо баррасӣ хоҳад кард. Ин шикоят аз сӯи ҳамкори мо Афсонаи Акобиршоҳ аст, ки рӯзи 7 август бо таҳқир ва ҳаракатҳои бадахлоқонаи гурӯҳи ҷавононе дар маркази пойтахт рӯбарӯ гардид. Худи Афсона дар бораи ин қазия чунин мегӯяд. Субҳи рӯзи душанбе буд, чун ҳар вақта аз ҳамин роҳ ба ҷои корам мерафтам ва аз пушти панҷараҳои бинои кохи Ваҳдат, ки сохтмончиён унҷа кор мекунанд, садоҳои баланд ба гӯшам расид ва маълум буд, ки ин садоҳо ва ин гапҳо ҳамаш ба суроғаи ман буданд. Аввал гуфтам, ки аҳамият намедиҳам, мегузарам ва дидам, ки дигар онҳо садоҳои баланди шаҳвонӣ мебароварданд ва ба таҳқир шурӯъ карданд. Ман ҳам тоқат накардам ва хостам, ки онҳоро акс бардорам. Вақте телефонамро баровардам, ки акс бигирам, ҳамашон гурехтанд ва як нафарашон омаду дасташро ба шимаш бурд ва ба мисле ки ман ба олоти ҷинсияшро нишон медод. Ман ин ҳамаи ин ҳолатро акс гирифтам ва ба худашон гуфтам, ки ҳамаи ин аксотона ман ба шӯъбаи корҳои дохилӣ мебарам ва нишон медиҳам. Аз роҳам гаштам ва ба шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Сомонӣ рафтам. Унҷа аризаамро қабул карданд ва вақте ки субҳ ман рафтам, ки бифаҳмам, ки аризаам чӣ шуд ва киро ба ҳамин кори ман вобаста карданд, онҳо рости гап кормандон мара бо тамасхур бо ман суҳбат карданд ва гуфтанд, ки ин аризат бояд аз муддати 5 то 10 рӯз бояд имзо шавад ва баъд метавонем, ки кора шурӯъ бикунем. Ман ростӣ ҳис кардам, ки бенатиҷа аст ва ҳеҷ кор карда наметавонанд дигар. Онҳо ҳам хеле рост рафтам Вазорати корҳои дохилӣ ва ба номи вазир аз сар аризаи шикоятӣ навиштам ва ҳамин таврам шуд. Фардо субҳи барвақт, ҳанӯз соат 8 ҳам нашуда буд, ки ба ман занг заданд аз шӯъбаи корҳои дохилии Исмоили Сомонӣ ва гуфтанд, ки бояд дар назди кохи Ваҳдат вохӯрем. Ман вақте назди кохи Ваҳдат омадам, дидам, ки аллакай муносибат тамоман дигар шудааст ва ҳамроҳ мо он ҷавонҳоеро, ки маро таҳқир карда буданд 2 рӯзи пеш, онҳоро ёфтанд, онҳоро бозпурсӣ карданд. Аввал ки онҳо рад карданд, мегуфтанд, ки мо ин корро накардем, вале пас аз бозпурсӣ худашон ҳам иқрор шуданд ва дигар бахшиш пурсиданд. Лекин ман гуфтам, ки бо бахшиш пурсидан кор анҷом намеёбад, бояд онҳо қонунӣ ҷавоб бидиҳанд ва ман намехоҳам, ки ин қазияро ҳамин тавр бимонам. Ман мехоҳам, ки инро то охир барам, чунки бояд мубориза кунем, бояд ҳама якҷо шуда, занон, духтарон бояд ба ин бадрафтории лафзӣ, масалан, дар шаҳри Душанбе, дар умуман дар тамоми ҷойҳои Тоҷикистон бояд мубориза барем. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Зиндагӣ дар қафасҳои танг. Табиатшиносони тоҷик шароити нигаҳдории ҳайвонот дар боғи ҷанварони Душанберо барои будубоши онҳо номусоид медонанд. Шаҳрдорӣ солҳост ваъдаи бунёди боғи навро медиҳад, вале маълум нест, ки кай ҷонварони ин боғ билохира соҳиби ба истилоҳ хонаҳои васеъву барҳаво мешаванд. Ҳамкорони мо аз Настоящее время дар ин бора гузориш омода намуданд. Боғи ҷонварони шаҳри Душанбе ҳамеша серодам аст. Солона беш аз 300 ҳазор сокини Тоҷикистон бо фарзандонашон ба тамошои ин боғ меоянд. Нархи билет ҳам арзон аст, 1 сомонӣ барои калонсолон. Вуруди кӯдакон ба боғи ҳайвонот ройгон ба роҳ монда шудааст. Бештари шаҳрвандон муқобили бастани боғи ҳайвонот ҳастанд, зеро мегӯянд кӯдакон бояд имкони дидани ҷонварони зиндаро дошта бошанд. Тамошо намебарем маро, барем шеруро бинем, гуфтам. Кӯдак. Албатта, боғи ҳайвонот лозим аст. Кӯдакон ҷонваронро хеле дӯст медоранд. Ҷои таассуф аст, ки одамон ҷонваронро барои дилхушиашон дар ин гуна ҷойҳо нигоҳ медоранд, вале аз тарафи дигар кӯдакон бояд имкони дидани онҳоро дошта бошанд. Масъалаи дигари муҳим он аст, ки бояд ҷонваронро ба таври лозима хӯрок бидиҳанд. Мебинанд, ки чӣ хел ҳайвонот чӣ хел зиндагӣ мекунанд, дар ҷоянд чӣ хеланд, ҳамаша мефаҳманд. Боғи ҷонварони Душанбе солҳои 60-уми асри гузашта бунёд шудаву то ин дам бозсозӣ нагардидааст. Ҷонваршиносон мегӯянд, боғ аллакай фарсуда шудаву бештар ба ҳайвонхона шабоҳат дорад. Қафасҳои тангаш тобистону зимистон бадбӯй ҳастанд. Ҷонварон имкони ҳаракати озодро надоранд ва аз ин хотир бо мушкилоти аъзои ҳозима, гардиши хун ва нафаскашӣ дучор мешаванд. Қафаси танг пеш аз ҳама ба асаб таъсир мерасонад. Дуюм, норасоии нури офтоб дар намӣ ва ё баръакс дар хушкӣ ҷонварон худро роҳат эҳсос кардан наметавонанд. Сеюм ин аст, ки дар шароити бад ҷонварон хуб насл намедиҳанд. Имрӯз вазифаи асосии боғҳои ҷонварон ин аст, ки дар худи боғ шумораи ҳайвонотро зиёд карда, насли навро ба табиат баргардонанд. Кормандони боғи ҷонварон вуҷуди мушкилоти зиёдеро рад намекунанд, вале мегӯянд, гӯшт ва маҳсулоте ки ба ҷонварон дода мешавад, аз назорати беҳдоштӣ мегузараду хатарнок нестанд. Қафас ва ё катакҳои дарандаҳои бузургҷусса низ аз ҳисоби ба ҳам овардани чандтои онҳо васеъ карда мешаванд. Хӯроки алаф коҳа аз масалан хоҷагиҳои деҳқонӣ мехарем, алафи сабза боша аз ҳамин дохили муассиса, аз заминҳои бекоршу ва дар ҳамкорӣ аз заминҳои донишкадаи миллӣ тиёр карда, ҳамарӯза алафи тартоза оварда метиҳем. Масъалаи таъмини гӯшт бошад, агар аз аҳолӣ молҳои фавтидара қабул мекунем бо нархи 1 килограмм гӯшт 3 сомон. Маъмурияти боғ мегӯяд, вазъият чандон бад нест ва ҳатто ҷонварони навро онҳо ворид мекунанд. Ба гуфтаи онҳо, агар шароит номусоид мебуд, ҳамкоронашон аз кишварҳои дигар барои боғ ҷонварони навро намефиристоданд. Аммо ҷонваршиносон мегӯянд, ин боғро дар чунин шакл бояд аз пойтахт дур андохт, вале танҳо баъд аз он ки боғи нав бунёд шавад. Барои Душанбе доштани боғи ҷонварон муҳим аст ва он бояд ба меъёрҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бошад. Бештари мардум аз назораи ҷонварон дар табиат маҳрум ҳастанд. Бояд ҳамчунин гӯшаеро ташкил кард, ки ҷонварон дар муҳити наздик ба табиат нигаҳдорӣ шаванд. Ин ҳам ҷолиб аст, ҳам нишон медиҳад, ки инсон дар ин дунё танҳо нест ва ҷонварон низ бояд муҳити худро дошта бошанд. Шаҳрдорӣ тасмим дорад боғи нави ҷонваронро дар канори Душанбе бунёд кунад, аммо барои ин тарҳ маблағ надорад ва кай чунин имкониятро пайдо мекунад, ҳанӯз маълум нест. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори намозгузории мусулмонон дар масҷиди ҷазираи Болии Индонезия бинандаи зиёд пайдо кардааст. Ин намозгузорӣ дар лаҳзаҳои заминларзаи шадид анҷом мешуд. Заминларзае ки чанд рӯзи пеш ҳаёти даҳон нафарро аз байн бурда, хисороти зиёде дар пай гузошт. Аммо тавре аз навор бармеояд, ҳангоми ин офати табиӣ имоми масҷид аз ҷояш наҷунбидааст. Ҷузъиёт аз Соҷидаи Мирзо. Рӯзи якшанбеи 5 август, вақте ки зилзилаи баробар ба 7 дараҷаи ҷадвали Рихтер Индонезияро такон дод, мусалмонон дар масҷиди Денпасари ҷазираи Болӣ намоз мегузоштанд. Дар наворе ки дурбинҳои масҷид сабт кардаанд, дида мешавад, ки шайх Арафот Абдуғанӣ Муҳаммад тиловати ояҳои Қуръонро идома медиҳад ва намозро қатъ намекунад. Баъзе намозгузорон аз масҷид хориҷ мешаванд, вале идомаи муназзами намоз аз тарафи имоми масҷид онҳоро дубора ба намозгоҳ бармегардонад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Индонезия гузориш додааст, ки маркази заминларзаи рӯзи 5 август дар умқи 15 километр қарор дошта ва хавфи сунамиро ба вуҷуд оварда буд. Тибқи иттилои ахир, шумори қурбониҳои ин зилзила танҳо дар ҷазираи Ломбоки Индонезия ба 259 нафар баробар будааст. Бар илова, рӯзи 9 август дар ҷазираи Ломбок боз зилзилаи мусовӣ ба 6.2 дараҷа ба вуқӯъ пайваст ва дар миёни сокинони маҳаллӣ тарсу ҳаросро эҷод кард. Ақрабаки соат поён омадани фурсати барномаи имрӯзро нишон медиҳад. Агар майли хондан ва ё дидани хабарҳову видеои бештар аз ин ро доред, пас сомонаи мо cw.ozodi.org ва саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Фейсбуку Одноклассник ва ҳам канали Озодӣ видео дар Ютуб барои шумост. Мо фардо барномаи хабарӣ надорем, вале навиди бомдодӣ чун ҳар рӯз пешниҳоди шумо мешавад, хабарҳои бештарро аз он ҷо метавонед бубинед. Ташаккур, ки бо мо ҳастед. Бароятон истироҳати бо фароғат мехоҳем ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.